Ассалому алайкум подписчикони азиз, дар навори имрӯза барои шумоён ду сар буқачаҳои фурӯшие пешниҳод кардастем. Ҳар душам буқачаҳои гибрид дӯстон азиз, бо симентал бо чорнопиёстари гибрид буқачаҳо. Касоне ки мол ба харидори ҷазбан боштагар марама дӯстон азиз, видеоролика обязательно то охире тамошо кунтон, яктаги лайкоям монтон дӯстон азиз. Агар моло маъқул боштагар мана харидор кунтон мешавад. Як пара дӯстон азиз, ҳар душам буқачаҳои гибрид дӯстон азиз. лайк монтон, каналро подписатсиям карда монтон. Синни солаш дӯстон азиз 4.5 моҳа буқачаҳо. Хурдан саломатиш ба гарантия шай дӯстон азиз. Мана дидостон барф бордост ҳама ба камака моло худаша вай карда истодааст хулас кардан. Хуну хурдост ҳама ба сар кажалак шуда истодааст, лекин моло качество бо нархи 10 раз пешниҳод кардастем мана. адресҳои мо Хуҷанд, ноҳияи Бобоҷон Гафур. Дӯстон азиз, масъалаи нарху навош ҳар душ якҷоягӣ фурӯхта мешавад бо нархи 10 раз дӯстон азиз. ана акнун мегузорем масъалаи нарху навои моло дӯстон азиз. нарху навои моло ҳар души якҷоягӣ 15800 сомонӣ. боз каматун муомила дорад дӯстон азиз. мана харидор бошед, агар дар поёни экран номеро соҳибаш WhatsApp дорад, хоҳитон WhatsApp-шон навистон, хоҳитон агар парамои занг зада харидор намоятонам мешавад дӯстон азиз. фақат харидори конкрет нашуда занг занетон, беҳуда занг назанетон, илтимос аз шумо. одамое ки ҳай дӯстон азиз ради интересам занг зан мегирад бекор ба фақат. ҳамун конкретни харидор боштон, агар занг занетон моло наздик рафта бентон, баъдан бемолол харидор кунтон мешавад. территорияи Хуҷанд дастовкаш ройгон аст. дигар тарафҳо гуфтаги нархҳомо зиёд ё камтар карда масъалаи дастовкаша соҳиби мол барои шумоён ташкил мекунад дӯстон азиз. зиндои сарбуланд бошед дӯстон азиз.